агар духтарако бесаброна интизор будам ки кай ҳами духтарак блинный ролл заказ қабул мекуна ки мо заказ кунем. Курс дошт, ядрӯзада заказ нагирифта буд. Духтаракош кати ҳар рӯз пухтупаз дошт. Ана дина дидам ки трайфло блинный ролл дора ирӯзда. Бароям дара как заказ кардам. бовар кунед духтаро касе мисол хеш табор шиносо мара пурсанд ки ягон кондитери наза тавсияте ки мо блинный ролл ё ки трайфл заказ кунем. Ин духтара бе реклама, барости бе реклама гуфтистам. Ами духтара номероша метим ки на заказ кунен ё ки номи инстаграмша гап мезанам. Хулоса ина ҳам хеба мазаи ба дараҷаш тамошобино заказ кунен ку пушаймон намешавен. бовар кунен ку ҳам хел хушрӯ мекуна. Баъд инчунин медонед даритон боша ман курс дошта гуфта будам тона ки тортои необычни нишон метия курс дошта иштирок кунен. ҳамаш авторскай ҳами чи шириние ки ҳами нишон метия ку фарқкунандаe да худаш мисол бисёр чизора худаш придумать кардагай. хулоса медови ки янам хе фасонак заказ кардам. Ина медови чихем гумтона дига хел медови айда ҳозир ман мебарам дурумшам шумода нишон метам. Заказ кунен ё ки ба наздики курс дора бо даруҷа курси навбатишта медонен 20 намуд торти новинка мемона. бовар мекунед торт не ширини ҳам торт ҳам пирожни ҳам ҳар хела шириниё 20 намуд авторския ки мисол ҳеч ке ухали наметона карда худашами духтарак мисол вай кардагай навоварӣ кардагай гӯем пухтупазои худша нишонтон метия ай нол сар карда иштирок кунен духтаро пушаймон намешавен. ира бинед короша бинед беҳад корош хушрӯвай. мана марамат ҳозир бо дабораи вайш курсуш ма ҷудогона навор карда шумода нишон метам. ма пухтупазоша нишон метам биненда чихе чизаку мепаза. гуфтам ку духтарако ҳами хоҳари мара инами чи шириние мепазаку авторская мисол инами медовира ҳама мекуна ё ки трайфлу блинный ролла ҳама мекуна. лекин и духтар рецептои дига хекати мепаза авторская мисол ина кремоша ҳархела мекуна мисол ҳамаша ҳархела мекуна да авторская худшай. мана нигоҳ куненда намедонам чанд намуд крем истифода бурдагай даи медови аҷоиб ба маза омадагиай даҳанда об мешавад. духтаро необычни хушрӯ хоҳен на барои хурдантон заказ кунен хоҳен ина курс мекушоя курсушда иштирок кунен ҳамаги 8 одами дигара мегира тамом. барое ки ӯ дафъаш курс дошт ма эълон карда будам 2-3 нафара ҳамаги қабул кардан тамом барое ки ҷон надошти духтарак. бисёри хоҳишманданд ки ҳамин хоҳарда бихонану ёд гирам пухтупазша. мана марҳамат ишан сайдаст натен курси навбатишта иштирок кунен ё ки заказ кунен нами чизе заказ мекунен раҳмат мегин. бовар кунен ҳамин қадар чизорша бисёр ман заказ кардагим ҳама чиша қариб хӯрдагим ягон танашидай ки мисол ягон чиш дига хе биёя безе биёя ҳама чиш ба дараҷаҳошай. мана марҳамат инаи вайша бинен охел блинный роллоша бинен трайфлоша бинен духтаро аҷоибот.